салом дӯстон ва подписчикони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Дар навори навбатии мо боз як гили дигар бо валик мебошад. Ман дар наворҳои гузашта тарзи ранг тайёр кардан ва чӣ хел гила задан ҳамаша навор кардагӣ дар канал партофтагӣ будам ва касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд ва аз тарзи гилзанӣ ё ранг тайёркунӣ бохабар нестанд, метавонанд дар канал даромада видеои пешинаи моро тамошо кунанд. Аз тарзи ранг тайёркунӣ ва гилзанӣ метавонанд бохабар шаванд. ва дӯстон, агар имкониятш боша, ҳамин видеои моро дар имо, ватсап метавонем поделиться кунен. чанд қадар шумо дастгирӣ кунен, ҳамон қадар мода хубтаре ва видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем. ва ҳамон масъалаи лайка бинен, ягон чапалоқа ягон ударе бигирен, что-то масъалаи лайк сустай, просмотро кам беш мешава сустаре, неки масъалаи лайк вообще сустай. кадоме дар ҳамин намуди ремон маъқулай, метавонанд дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ занг зананд ё ки дар ватсап имо нависонанд. нашоти нарх навош чақчақ мекунем бо. ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд, даромада дар канал обуна шаванд ва аз навигариҳои мо бохабар шаванд. ин ҳозир мо гила уже почти тамом кардем. се тарафи хонара гил задем. нигоҳ кунед ина гили загии моро ва фикри ақидаи худтон метавонед дар комментария нависонед. ҳамин угли хона мондагиай тамом. ҳозир ҳамин угла мезанем. инҷа бародарон, мо лак задагием, лаки мо қоқ шидагӣ нестем, мо навор кардем. ба он хотире ки заряди телефони мо тамом мешид, ба ҳамин хотир мо тезтарак навор кардем.